салом дӯстони азизам. Як манзари бисёр ҳам аҷоиб. Ҳамин гуна як манзаре ки мо онро дар филмҳо медидем. офтоби камнур, зарраҷаҳои яхмонанди майдаи барф ва замини заррачапӯш ва зебоӣ. хулос дӯстони азиз, агар мо аз ҳар як нуқта, аз ҳар як сарчашма нерӯ бигирем, дӯст дорем, воқеан зиндагӣ зебо аст. хуб, роҳи калон мебароем як маротиба. бибинед чӣ гуна зебост. ва дар ин субҳ автомобилҳо кам ҳастанд. зоҳиран онҳо аз ҳароси он ки налағжанд ба роҳ набаромаданд, лекин ин заррачаҳои рӯи роҳ намелағжонад. бибинед мисли гард парида рафта истоданд, яъне ях нест. ин роҳ сиёҳ аст аслан. хулос як табиати хеле зеборо хостам ки навор гирам ва ба шумо нишон диҳам. табиати зебои хуҷандшаҳр, як минтақаи бисёр ҳам хубу зебои тоҷикистони азиз. бибинед, субҳи хуб дошта бошед, рӯзи хуш дошта бошед дӯстони азиз. худатонро эҳтиёт кунед.